салом алейкум ҳамдиёрони азиз. 21 июни соли 2022 мебошад. ман ҳозир ба шумо натиҷаи пайванди ангури сиёҳ дар сабзро нишон медиҳам, ки 15 апрел иҷро кардаги будем. 15 апрел, 15 май, 15 июн мана 2 моҳ шуд. мана инҷош нагирифт, ин тарафош нагирифт, якташ қапид. ва бинед ки якташ аллакай ҳамхел чойлобро пур карда омасааст ва ҳатто 2 хушам бастааст. бинед, ангури кишмиши беҳамто 2 хушам бастааст ва ҳамин хел мана ҳамин боғ ҳамаш ҳамин хел гирифтагӣ аст. мана хушашро бинед, мана гирифтагӣ. дина дар интернет тамошо кардам, дидам ки шогирдо 7 та як боғ биромад гуфта таъриф кардам. манам гуфтам қафо намонам, аз ман 12 та биромадагӣ аст. мана хуша бинед, хушаи кишмиши беҳамто. ҳозир бо аин дарахти калонтараша нишон диҳам ба шумо. наваяша бинед, умуман болои токро пур кардааст аллакай. ина бинед, 2 метр 20 сантиметр давидааст аллакай. ин ана ҳамин ток соли оянда худо хоҳад на кам аз 50 кило ба мо мева медиҳад. на кам аз 50 кило. алиҷон 90% ки гуфтед нагирифтааст, ана ҳамин аст. мана ҳамаш ана 90% бинед чӣ хел гирифта рафтагӣ. дисодед дур. ман ҳозир бо рафта наздиктар гирам. мана ин навдаи навбатӣ аз як боғам чандта биромадагиша бинед. ин чӣ қадаре ки хоҳед. ана шамол шикаст, дидед? инам гирифтагӣ буд. шамол шикаст. ина шамо успед кардем, лента овқати бастем, задем. дигар инҷа шамоли ганда шуд. бениҳоят шамоли сахт шуд. бинед чӣ қадар. анаку мо аллакай маводро аз худомон гирифта истифода бурда истодаем. маводҳои худомон биромада истодааст. мана ин дарахта бинед. ин нимашро моли мо мегирем аз дарунаш, нима ин дарунаш тоқа карда барои мавод мегирем. ана хуша бастааст, дидед? кишмиши беҳамто. мана ҳамин хел 100% гирифтааст. бинед, ҳоли кадоми хабар бурдааст ки 90% пайвандои мо нагирифтааст. гуфта ки номаъқул кардааст. аз як бутаи шумо 7 та биромадагӣ бошад, аз як боғуми мо 12 та биромадагӣ аст. ана ҳамин хел бачаҳо сиёҳ дар сабз ҳам занед, сабз дар сабз ҳам занед. баъзеаш нагирифтагӣ бошад. мана ина бинед да, ин гирифтагӣ буду, шамол шикаст. мана инро бинед, шамол шикаст. мана ин шамол шикаст. мо тезака карда агаш задем. мана инҷашро агаш задем ва худо хоҳад инҳо мегиранд, ҷои ваё иваз мекунанд. ана ҳамин хел натиҷаи пайванди сиёҳ дар сабз. гуфтамонам, мана ҳаминҷо вақте ки пайванд буд, мана ҳаминҷа ҳамин ҳоле накушоедон. мана ҳамин ҷои қуртуқҷафакша, ана ҳаминҷа акша агар сахт ҷиқидагӣ бошад, ҳаминҷа акша 1 сантиметрак буретон, ана ҳаминҷа акша накушоедон, ҳоле ки шамол мешиканад. ана ин маслиҳати ман. дар паноҳи худо бошедон.